درود به شما بیننده های ذکی و ذوقمند، هواداران برنامه هدیه زندگی. این بار ما مهمان خاندان یکی از زنهای برومند جمهوری تاجیکستان، خادم دولتی و سیاسی، سابقه‌دار ساحه حقوق شناسی منوره کنجایeva هستیم. ما را همراه باشید. کنجایeva منوره هادیевна 14 марти соли 1955 дар шаҳри Душанбе дар оилаи зиёӣ таваллуд шудааст. Хатмкардаи факултаи ҳуқуқшиносии Университети давлатии ба номи Владимир Ильич Ленин, ҳоло Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад. Фаъолияти меҳнатиашро Мунаввара Кенҷаева дар прокуратураи вилояти Ленинобод, ҳозира Суғд, оғоз кардааст. Баъдан солҳои мухталиф дар вазифаҳои муфаттиши шаҳри Хуҷанд, ёрдамчии прокурори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, аъзои судяи суди вилояти Суғд, судяи суди шаҳри Қайроқум, ҳозира шаҳри Гулистон, аъзои Лигаи занҳои ҳуқуқшиносони вилояти Суғд, судяи суди иқтисодии вилояти Суғд, баъдан дар вазифаи раиси суди иқтисодии вилояти Суғд адои хидмат намудааст. Солҳои 2010-2015 вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати чаҳорум аз ҳавзаи интихоботии ягонаи умумиҷумҳуриявии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон мебошад. Мунаввара Кенҷаева узви Кумитаи Маҷлиси намояндагон оид ба иқтисод ва молия, узви гурӯҳи вакилони Маҷлиси намояндагон, узви гурӯҳи дӯстии байнипарлумонии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Палатаи намояндагони Шоҳигарии Белгия, Ассамблеяи байнипарламентии Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё дар шаҳри Санкт Петербург, узви ҳайати гурӯҳи дӯстии байнипарламентии Созмони Конфронсияи Исломӣ ва узви гурӯҳи дӯстии парлумонии шаҳри Минск, дорандаи медал оид ба густариш ва ҳамкориҳои байнипарламентии Ассамблеяи байнипарлумонии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, медали ҷашни 90-солагии адлияи Тоҷикистон, медали Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон барои саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи созандаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, медали ҷашнии 15-солагии Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи Шӯрои адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаҳои Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ифтихорномаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди фахрии Шӯрои адлии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва судяи дараҷаи якуми тахассусӣ мебошад. Мунаввара Кенҷаева аз соли 2015 инҷониб нафақахӯр, собиқадори меҳнат, ходими давлатию ҷамъиятӣ, аъзои Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, оиладор, соҳиби се фарзанд. Кристофор Марло гуфта буд, ки усарои тамоми меҳрубониҳоро ҷамъ оварда аз он занро офариданд, модарро офариданд. Яъне модар сарчашмаи меҳру муҳаббат, модар ҳалим, меҳрубон. Якумин парвандаи ҷиноие ки ба дасти шумо афтод, шумо онро таъхир дода тавонистед ё ин ки ҳамин раҳми занӣ буд, модарӣ буд, ки шумо камтар парвандаро дигар кардед, ё ин ки аз рӯи адолату аз рӯи қонун шумо амал кардед, ки ҳам бар манфиати худи қонун бошаду ҳам ҳамон нафаре ки ҳукм гирифт адолат шуморад? Дар ёдатон ҳаст? Дар ҳақиқат, баъд аз хатми Донишгоҳи миллӣ ман бо роҳхат ба прокуратураи вилояти Суғд шомил шудам. Аз он ҷо прокуратураи вилояти Суғд маро ба ноҳияи Бобоҷон Гафуров прокуратура омадам ва 4 соли фаъолияти ман Дар Бобоҷон Гафуров прокуратура. Дар он ҷо ман 4 сол корро бениҳоят нағз ёд гирифтам, таҷрибаи калон гирифтам. Роҳбари ман Ислом Дадоевич буданд, худораҳматӣ, ва одам бениҳоят ҳуқуқшиноси барҷаста, серталаб, ва маро ҳамин хел тарбия карданд 4 сол. Гумон мекунам, ки ман ба прокуратура ва кор ба рафтагим не, як қисми ҳарбӣ ва рафтагӣ будем. Ҳамин хел азоб медоданд, пурсиш мекарданд, дар мурофиаҳои судӣ иштирок мекардам, дела ҳоро тергов мекардам ва ҳар рӯз аз болои ман назорат мекарданд, ман чӣ кор кардам. То ҳатто ҳамин кодексро ба ман гуфтанд, ки ҳамин ҳар якта бобаша аз ёд кара мебид. Кенҷаева як ҳафта як бор ҳар як дела е ки, парвандае ки ба ман медоданд, назорат мебурданд. Як рӯз утоқи кориамро кушода берун баромадам. Вақте ки корбуро шуд, барф бо берин ба бордост. Ако соат 5 шудагӣ, ман рафтанам дар кор, бенам палтом нест, ҷомам нест. Сони ако вай то ҳатто ман ҷуръат карда наметавонам рафта гӯям, ки ҷомаам нест. Сони якта котиба Ислом Дадоевич ба гуфтиян, ки о вая ҷомаша тиид, охир вай шавҳараш ҳаст, оиладор, гап мешунавад, шумо палтоша қабта шитид, гӯяд. Сони омадану ҳам палтомо омада, гуфтанд, ки имрӯз шумо палтоё гум мекунед, пагоҳ парвандаи ҷиноятиро гум мекунед. Шумо, гуфтанд, вақте ки мебароед берин, ба даратонро рӯз кунед, гуфтанд. Аз ҳамон вақт ин ҷониб ман агар 30 сол кор карда бошам, ҳамин буромам дарама рӯз мекунам, даромам дарама рӯз мекунам. Ин як ваи тарбиявӣ буд, барои ман дарс шуд. Ҳамон Ислом Дадоевич бисёр маро обутоб дода, азоб додану ҳар рӯз оби чашмам мерехту, локи ваё барои ман кор ёд доданд. Ман ҳамон 4 соли прокуратураи ҳамин ноҳияи Бобоҷон Гафуров ба обутоб ёфта, корра ёд гирифта, сони ман дигар соҳаҳо рафта нағз кор кардам. Раҳмат ба ҳамон шахс, ки маро азоб дода бошана, лекин кор ёд дода. Ва аз он ҷо баъд аз 4 соли фаъолияти кории ман маро ба вазифаи судьягӣ таъин намуданд ба суди вилояти Сухт. Дар он ҷо дар суди вилояти Сухт аслан дела ҳое ки суди инстансияи якум дида мебароянд, ваҳоро мо ба тариқи кассатсионӣ медидем. Як баъд аз 2 соли фаъолияти дар суди вилоятӣ кор карданам ба ман як кори ҷиноятиро доданд. Ба саволи шумо, вай дела бениҳоят ҷилташ бисёр буд, ҷилташ калон ҳаҷм буд, тасарруфи молу мулки ҷамъиятӣ ба маблағи калон. Судшавандаи ман судшавандаи оддӣ набуд, вай рецидивисти махсусан хавфнок, пеш якчанд бор суд шудагӣ. Бобоҷон Гафуров ба як магазинаш аз таги подвал шикоф карда даромада, ҳама молу мулки ҷамъиятия дуздӣ кардагӣ, ғорат карда. Баъд аз ҷудоям ба маблағи калон. Баъд аз он намояндаи ҳамон Бобоҷон Гафуров Горпо дар мурофиаи судӣ иштирок карда, фақат таҳдид мекунанд, ки ба ин шахс ҳукми қатл дода шавад, гуфт. Баъд аз мурофиаи судӣ мо ба хонаи машваратӣ даромадем ва ҳолатҳои сабуккунандаи ҷиноятро ҳам ба назар гирифта, прокурор ҳукми қатл пурсида, лекин мо шумо истодагӣ карда, 15 сол аз озодӣ маҳрум кардем. Яъне ки дар даврони шӯравӣ ҳукми қатл буд? Буд. Баъд аз вай судшаванда фамилияш Шуркин буд, рус буд? Рус буд, яъне Вай ба мо раҳмат гуфт. Барои он ки ҳукми қатл надодем. Бисёр ҳамон якумин ҳукме ки ман баровардам, кори ҷиноятии мушкил буд. Якумин дафъа барои ман мушкил буд. Лекин мо ҳамона мана дидим, баррасӣ кардем, ҳукм баровардем. Ҷуръат кардем. Ҷуръат кардем ва ба қувваи қонунӣ даромад. Аслан суд ин ниҳоди аз ҳама боло ҳисоб мешавад. Яъне ки суд вақте ки нуқта мемонад, ҳамон нуқтаи суд мешавад. Охирин нуқта. Охирин нуқтаро суд мемонад. Яъне ваколати шумо хеле бузург буд дар назди ҷамъият ва дар назди он гунаҳкороне ки назди шумо меомаданд. Албатта шояд баъзеашон тӯҳмат буд. Ҳамаи онро шумо мӯйшикофона, мӯйро аз хамир ҷудо мекардед, ки ин рисолати касбии шумо буд, талаб мекард. Дар ҳавои ҳиммати ҳар зан ҳумои модар аст. Дар сафои сифати ҳар зан санои хоҳар аст. Дар ниҳоди зинати ҳар зан ҷилои зиндагӣ, дар зиёи дилкаши ҳар зан лиқои дилбар аст. Бале, зан модар гаронбаҳотарин дороии ҳар миллат аст. Алайн Кей дар васфи зан модар гуфта буд, ки ҷомеа замоне ба авҷ мерасад, ки битавонад аз кор ва кирдорҳои модар пуштибонӣ кунад. Мунаввара Кенҷаева чандин зиннаҳои пурпечутобу зиндагиву фаъолияти касбиро убур карда, нақши худро ҳамчун ҳуқуқшинос дар парлумони мамлакат гузошт. Муаллими арҷманд, мана баъди ба даст омадани истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззими миллат ба занҳо, ба ҷавонон, ба духтарон, умуман ба тамоми қишрҳои ҷомеа як таваҷҷӯҳи хоса доранд. Бахусус ба занҳои мо, ки имрӯз занҳо озодона интихоби касбу ҳунар мекунанд, озодона фаъолият мебаранд ва дар дилхоҳ самтҳо онҳо худашонро дар ҷомеа муаррифӣ карда метавонанд, ки ин боиси фараҳу шодӣ аст. Ва ман мехостам, ки шумо ҳамчун як вакили парлумон бобати нақш ва мақоми зан дар ҷомеа чанд андешаи хешро баён мекардед. Баъд аз он ки ман 30 сол фаъолияти судягиро бурдам, маро ба вакили парлумон аз ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон пешниҳод карданд. Бо амри тақдир мана интихобкунандагон интихоб карданд, ба парлумон мана ба шаҳри Душанбе рафтем. Мо 18 нафар ҳуқуқшиносҳо будем дар парлумон. 12 нафар занҳо будем. Ман дар кумитаи иқтисод ва молия фаъолият мебурдам. Дар ҳақиқат дар ҷаласаҳои парламент, дар муҳокимаҳои парламентӣ ва дигар конференсияҳо иштирок мекардем, қонунҳои мукаммал мебаровардем ва дар хориҷаҳо ҳам бо фаъолияти худамо парламенти худаморо ба назди мамлакатҳои дигар ҳамкорӣ мекардем. Ман бениҳоят хурсанд ҳастам, ифтихор мекунам, ки асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон маро дастгирӣ намуданд ва инчунин ҷонибдорӣ намуданд халқи азизи кишварам. Бо дастгирии пешвои миллат нақши занон хеле ҳам баланд гардид. Аз ҳамон сабаб 12 нафар мо вакилон аз ҳамин таваҷҷӯҳи ҷаноби олӣ мо ба парлумон шомил шудем. Ва дар ҳақиқат ҳамаи ҳамин ғамхориҳою дастгириҳои ҷаноби олӣ буд. Нақши зан Баланд бардошта шуд. Дар он ҷо лоиҳаҳои қонунро баррасӣ мекардем. Ҳар як қарорҳое ки ба парламент, қонунҳое ки меомад, мо бояд дарро ҷаласава намебаровардем. 63 нафар вакилон ҳар як мизи кориаш ба вай материал меомад, ҳама таҳлил мекард. Саркумитава мо медидим аввал, баъд аз вай шӯрои маҷлиси намояндагон дида мебурад, баъд ба ҷаласа мебаровардем. Ва ҳар якти он мо бо хулоса медодим қарорҳоро, якчанд қарорҳо баровардагӣ. Шахсан ман қонуни як мукаммалу якчанд тағйиру иловаҳо ба кодекси гражданӣ, лоиҳаи қонун дар бораи тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ, лоиҳаи қонун дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе масъалаҳо, қонун дар бораи гарав, ломбард баровардагӣ. Ҳамин қонунҳо ҳамаш иҷроиши худро ёфт. Яъне ки шумо саҳматонро гузоштед? Саҳмаморо гузоштем. Ман бо Мунаввара Ҳодиевна Кенҷаева 10 солҳо аст ки дугона ҳастем, ҳардумон ҳамкасб ҳастем. Ҳардумон бо омада дар Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси вакил ҳар дуомонам бо 5 соли дига якҷоя кор кардем. Мо бисёр муносибатҳои хуби анамин дӯстӣ доштем, ҳам оилаҳомон, ҳам худамон. Ана Мунаввара Ҳодиевна як шахсияти шинохта дар Тоҷикистон аст. Дар вақти дар Маҷлиси Олӣ кор карданамон, дар Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олӣ кор карданамон, Мунаввара дар ҳамаи қабул кардани ҳамаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар созишномаву дар шартномаҳо муташаккилона иштирок намудааст ва иҷро кардааст ва тағйироти илова ба баъзе қонунҳо даровардааст. Ва ман онро ҳамчун як шахси босавод, як шахси бомаданият, як шахсе ки модари хуб аст, зани хуб аст, коргари хуб аст ва солҳои дароз дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор кардааст. Ва ман фикр мекунам, ки касе дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор кунад, бар зидди ҷинояткорон мубориза барад, ӯ қаҳрамон аст. Ӯ худ шахси шинохта, шахси бузург аст ва гуфтан мумкин, ки чӣ қадар дили гурдаи калон дорад, ки ба ин корҳо кор кунад. Ходими давлатӣ, ҳуқуқшиноси варзида, инсони шариф, бонуи оқилу хиратпеша Мунаввара Кенҷаева бо ҳаёти ибратбахши хеш ва хизмати содиқона ба халқу ватан соҳибмақом ва соҳибикром ва шарафманд гаштанд. Бо қаноатмандӣ ва ифтихормандӣ аз натиҷаҳои самарабахши сиёсати инсондӯстона ва ҳадафманди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон метавон изҳор намуд, ки зиндагиномаи Мунаввара Кенҷаева барои як бонуи тоҷик мартабаи баланд ва мақоми олии кору фаъолият ба ҳисоб меравад. Шоистаи қайд аст, ки Мунаввара Кенҷаева собитқадамона ҳамчун ҳуқуқшиноси дорои маҳорати баланди касбӣ дар мақомоти судӣ бо иродаи қавӣ ва принсипнокӣ фаъолият намуда, дар самти ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон, татбиқи адолати судӣ ва барқарор намудани адолати иҷтимоӣ саҳми хеле шоиста гузоштаанд. Маҳз бо назардошти донишу заковат ва таҷрибаи бой, кордонию ташаббускории Мунаввара Кенҷаева соли 2010 он кас вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати чорум интихоб шуданд ва солҳои 2010-2015 бо ҳам якҷоя дар парламент фаъолият доштем. Мунаввара Кенҷаева ҳамчун ҳуқуқшиноси варзида ва сиёсатмадори соҳибтаҷриба, чун узви Кумита оид ба иқтисод ва молияи Маҷлиси намояндагон дар таҳия, такмил ва қабули қонунҳои бисёр ҳаётан муҳим ва мусоидаткунандаи даврони созандагӣ дар муҳокимаҳои парламентӣ хеле фаъолона иштирок доштанд ва бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузории хеш чандин лоиҳаи қонунҳоро, қонунҳое ки барои рушди иқтисоди Тоҷикистон хусусатан мусоидат мекунанд, дар муаллифӣ бо дигар вакилон таҳия ва пешниҳод намуданд, ки ҳамаи онҳо қабул шуда мавриди амал қарор доранд. Мунаввара Кенҷаева ҳамеша таҷассумгари симои модари мунису ғамхор, бонуи нексиришту хушсухан, бисёр ҳамидарафтор, соҳибхирад, оқила ва соҳибдилу соҳибназар сазовори номи нек гардиданд ва ҳамчунин дар байни аҳли ҷомеа, байни занон, бонувон, ҷавонон соҳиби эҳтироми хоса гаштанд. Ифтихорманд аз он ҳастам, ки бо чунин бонуи оқилу хиратпеша Мунаввара Кенҷаева робитаи хешу таборӣ дорем. Духтари тағои бузургворам, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ, ифтихори авлодамон Ҳоди Кенҷаев, ворису номбардори шоистаи падари қаҳрамонашон мебошад. Зиндагиномаи Мунаввара Кенҷаева барои мо пайвандон ҳамеша мояи ифтихору сарфарозист. Бояд гуфт, ки маҳз истиқлолияти давлатӣ имкон дод, то дар кишварамон барои таъмини мавқеи устувори зан модар дар ҷомеа ҳамаи имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шаванд ва занони қавииродаву бо ҷасорати мо дар арсаи васеи сиёсат ворид гардида, имрӯз дар ҳамаи ҷанбаҳо муваффақу пешрав ҳастанд. Чуноне Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо қайд карданд, имрӯз ҷомеаи Тоҷикистон дар симои зан на танҳо модар, хоҳар ва ҳамсар, балки сиёсатмадори шинохта, олими нуктасанҷ, сарвари муваффақ, донишманди асил, ҳимоятгари ҳифзи ҳуқуқ, ҳомии ватанро мебинад, ки ин мояи ифтихор аст. Шумо як чанд сол ба ҳайси раиси суди иқтисодии вилоят адои хидмат кардед, яъне ки раиси суди иқтисодии вилоят будед. Албатта, ин ҳам вазифаи хеле баланд аст, ҳам хеле масъулияти гаронро талаб мекунад. Дар ҳамин чанд соле ки ба зиммаи шумо вогузоштанд ин вазифаи пурмасъулиятро, чӣ тадбирҳо барои беҳбудии кор андешида шуданд? Дар ҳақиқат, ман 25 соли фаъолияти худамро дар суди умумӣ гузаронидагӣ будам. Баъд аз он бо амри тақдир ба суди иқтисодии вилояти Суғд ба кор таъин шудам. Вақте ки мо ба суди иқтисодии вилояти Суғд омадем аз суди умумӣ, биноҳои фарсуда, кабинетҳои фарсуда, ҳаме ҳаминро Холиқова Шаҳодат Ибрагимовна буданд, бо ҳамроҳии он кас обод кардем. 4 соли аввал ҳам ту судя шуда кор кардам. Баъд аз он маро ба раисигӣ таъин намуданд. 18 нафар коргаро буданд. Дар ҳақиқат, дар суди иқтисодӣ мушкилтар кор кардам, барои он ки баҳсҳо байни хоҷагиҳою байни идораҳою шахсони юридикӣ кати буд. Акун арзу шикоятам бениҳоят бисёр буд. Бовар мекунед, мо вақте ки ман раиси суд шудам, аввал интизоми меҳнатро ҳамон рӯз аз Душанбе омадаму, рӯзи душанбе кор ба рафтанам дар кор, ман маҷлис гузаронданам дар кор. Як кути штапеля пӯштаму газмон кардаю рафтам, ҳамаро ҷамъ кардем, Ҳами чорта панҷта шишта савола мондаму ҳамушабу манами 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 масъалаҳо. Вақте ки аз Душанбе тафтиш ба омадам, ҳайрон шудам, ки тамоман суди иқтисодӣ атмосфераш дигар. Гуфтанд, ки ҳама ҷо хушрӯй шудааст. Ҳамин хел ташкилии мо нағз бурдим ва корро ҳам хушрӯй. Мардум меомаданд, розӣ мебарафтанд. Ҳамин вая яъне ки адолат дида мешуд. Адолат албатта дида мешуд. Пешвои муаззами миллат вақто ки бо намояндаҳои суду прокуратура ҷаласа мегузаронанд, яъне ки интихоби кадрӣ мешавад, борҳо таъкид мекунанд, ки бо адолатона кор кунед. Албатта, яъне аз рӯи адолати виҷдон кор кунед. Судиро ҷорӣ намуданд дар кор. Вақте ки ман муаллима судия таъин кардам, падари бузургворам ман ба гуфтанд, ки инҷо як бор омда, духтарам, шин. Шиштам. Гуфтанд, ки ин судиягӣ масъулияти бениҳоят калон, мардум бо назди шумоҳо бо арзу шикояту бо фиғон меравад, ту бояд ки ваҳро гӯш карда тавонӣ, аз рӯи адолат, аз рӯи қонун баррасӣ кунӣ парвандаҳошона, ба виҷдон бош. Сони гуфтанд, ки ман дар ҷанг, дар обу ало 5 сол ҷангида омадам, духтарам, ҳамин обрӯи маро нигоҳ дор. Ҳамин васиҳату насиҳатҳои падарам барои ман раҳнамо шуд, дастурамал шуд ва дар асоси ҳамин гуфтаҳои падарам ман амал карда, зиёда аз 30 сол дар ҳамин вазифа кор кардам, содиқона хизмат кардам. Мунаввара Кенҷаева дар тарбияи шогирдон заминаи мустаҳкам гузоштааст, ки онҳо имрӯз дар соҳоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои гуногун фаъолияту кору пайкор доранд. Устод Мунаввара Ҳодиевна зиёда аз 35 сол дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз вазифаи ёрдамчии прокурори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров то раиси суди иқтисодии вилояти Суғд кору фаъолият карданд. Раиса яке аз занҳои фаъоли ҳокимияти судӣ буда, ба халқу ватани худ хизматҳои шоиста карда, дорои шогирдони зиёд мебошанд ва дар давраи фаъолияти кориашон раиса дар ободонии бинои ҳамин суди иқтисодии вилоят бисёр заҳматҳо кашида, корҳои ободонӣ анҷом доданд ва ҳамчунин ҳоло ҳам дар назди шогирдони худ обрӯю эътимоди калон доранд. Мунаввара Ҳодиевна Кенҷаева ҳуқуқшиноси барҷаста, ходими давлатӣ ва ҷамъиятӣ мебошанд. Ман ба фаъолияти ин кас наздиктар солҳои 80-ум шинос шудам, вақте ки ман маро ба сафи узви суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват кардам. Ин кас ҳамон вақтҳо аллакай беҳад ҳуқуқшиноси барҷастааст, бисёр одаме, ки кори худро аз нуқтаи назари касбият хуб медонанд буданд. Ин кас дар судҳои ҳам юрисдиксияш якум, ҳам судҳои иқтисодӣ фаъолият карда, ҳамчун роҳбари суди иқтисодӣ фаъолият карданд. Лекин вақте ки мо дар суди олӣ бо маводҳое, ки муаллима дар судҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Қайроққум баррасӣ карда буданд, шинос мешудем ва дар суди вилоятӣ, ва албатта ин як чизи аҷоиб буд, ки он ба ҳар як парвандаи, алалхусус парвандаҳои ҷиноятӣ, инон фикри худи чуқури худро ҳама тарафа санҷида, аз рӯи адолат, ба манфиати, бо назардошти талаботҳои конститутсия, қонунҳои ҷорӣ, бо назардошти ҳифзи ҳуқуқи инсон ин кас амал мекарданд. Ҳама ҳаракат мекарданд, ки аз рӯи адолат рафтор кунанд. Муаллима Кенҷаева дар ҳамае ки вазифаҳое ки судиягӣ, системаи судӣ фаъолият карданд, ҳамаи ҳамин вазифаҳои муқаддаси судияро то имрӯз иҷро карда омадаанд. Мунаввара Кенҷаева дар муҳити орому осуда ва пур аз фазои муҳаббату ҳамдигарфаҳмӣ ба камол расидааст. Падараш қаҳрамони Иттифоқи Шӯравӣ Ҳодӣ Кенҷаев, модараш Хайринисо Кенҷаева хоксориву фурӯтанӣ, инсондӯстиву меҳанпарвариро аз модару аз волидайн омӯхт. Дар даврони Иттиҳоди Шӯравӣ тамоми мардуми Иттиҳоди Шӯравӣ аз падари шумо ифтихор мекарданд, зеро ки Ҳодӣ Кенҷаев қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ, духтари қаҳрамон будан, ин номи баландро сазовор шудан, ин худ қаҳрамонӣ аст. Аз номи падар ифтихор мекардеду бо гуфтаи падар амал кардед, яъне ки падар мегуфтанд, ки хоксор бош, духтарам. Ҳамин хоксориро пеша кардед, бурд ҳам кардед ва падар албатта аз шумо розӣ шуданд, ки шумо ифтихори падар шуда тавонистед. Метавонед? Дар ҳақиқат падарам ҳам баъд аз ҷанг омадан соли 1946 то 1962 депутати Маҷлиси Олии СССР буданд. Баъд аз соли 62 то 87 депутати Маҷлиси Олии СССР Тоҷикистон ҳамон давра буданд. Ҳамагӣ 40 сол вакили халқ буданд, вакили маҷлис буданд. Дар пайраҳаи роҳи ҳамоно маро ҳам ба ҳамин вай вакилӣ пешниҳод намуданд. Беҳуда намегӯянд, ки вақте ки фарзанд таваллуд мешавад, мегӯянд, ки илоҳим калон шавад ва номбардори авлод шавад гуфта. Ман имрӯз дар бораи Мунавварахон Кенҷаева ҳамин суханҳои беҳтаринро гуфтанӣ ҳастам, ки дар ҳақиқат ҳамин духтар фарзанди қаҳрамони Иттифоқи Шӯравӣ Ҳодӣ Кенҷаев, ки ман бо вай кас хело ҳам нақшшинос будаму бисёр кор мекардем, ҳамкорӣ мекардем ва ё раиси ҷамоат буданд ва шароито буд, ки рафта хело ҳам суҳбатҳо мекардем ва мумкин баъзе дарсҳое, ки барои ман зарур буд дар ҳамон вақтҳо, аз ҳамон кас ман омӯхтам. Мунавварахон Кенҷаев фарзанди ҳамин одам, оилаи чӣ хел ки мегӯянд ватандӯст, оилае ки ватанро ҳимоя карда омаданд падарашон. Модарашон хеле ҳам зани ба оқила ва бо фарҳанги баланд муносибат мекунанд, ҳамсӯҳбат мешаванд. Ва ман имрӯз дар бораи бевосита агар Мунаввархон гап занам, агар дар ҳақиқат ин фидои кор, чунки ино ҳуқуқшинос шуда 32 сол хизмат кардагӣ дар ташкилотҳои ҳуқуқшинос, аз мақомоти чӣ хел ки мегӯянд аз поён то болоя судья буданд. Имрӯзҳо судья будан осон нест. Ҳам раиси суди иқтисодиёти вилояти Суғд буданд. Умуман ҳуқуқшиносҳои аз обрӯи эътибору кору баракаи кори ҳуқуқшиносҳо обрӯи эътибори давлат боло мешавад ва мардум боварӣ карданаш дар кор барои давлат. Ва Мунаввархон кӯшиш мекарданд, ки дар ҳақиқат аз рӯи қонун, аз рӯи адолат, аз рӯи чӣ хел ки мегӯянд одаму одамигирӣ ҳама қонунҳои истифода бурда ҳамин хел қарор ба меомаданд, ки қариб ки ба ёя чӣ хел ки мегӯянд қарорашон ба ё чӣ хел ки мегӯям қабули мардум ба шикояту ин хел гапҳо набуд. Ва вақтҳое ки ман котиби обком мегӯяд, ки вилояти Ленинобод будам, ин кас он вақт ҷудо ҳам ҷавон буданд, лекин ҳамин коронда буданд. Ва ман боварӣ дорам, ки ин кас ана ҳамин хислатҳое пеш аз ҳама дар оила ин кас пайдо карданд, аз падару модар пайдо карданд ва аҳамияти оила хело баланд. Ва имрӯзҳо худашон Ҳамчун зан, ҳамчун кошонаи зиндагӣ, ҳамчун ҳамсари шавҳари муваффақ гуфтам мумкин. Ҳаёташон ҳамин хел мебаранд, ки имрӯз бисёр занҳое, ки дар кори роҳбарӣ кор мекунанд, бояд ки аз ин кас ибрат гиранд, ки чӣ хел оиладорӣ шудан дар кор, чӣ хел хоксор шудан дар кор ва чӣ хел корро иҷро кардан дар кор, ки сарбаландона то депутати Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон рафта будану ва имрӯзҳо ҳам заминӣ хоксорона ҳаёташона ба сар бурда истодаанд. Фаъола зани вилоят. Дар куҷо ки мо набинем, ин кас маъракаҳои сиёсӣ, ҷамъиятӣ ба иштирок мекунанд, фаъол иштирок мекунанд ва суханҳои беҳтарин аз сухани ин кас шунидан мумкин. مادر عزیزترین وجود روی زمین می باشد و زندگی از نفس گرم و دلنواز او آغاز می گیرد. ما وجود مقدس مادر را از اولین لحظات حیات تا دمی واپسین فراموش نمی کنیم، چون او هنگام شادی و نشاط و غم و اندوه زندگی همیشه همراه ماست. مادر وسیله ایجاد و رمز خلقت است. هیچگاه در زندگی نمی توانید محبت بهتر و واقعی تر از محبت مادر بیابید. زنان از مردان دیده زیادتر صاحب حکمتند. کم میدانند و بسیار میفهمند. زن چو گل است که منزل را خوشبوی میکند و چون مشعل است که خانه را روشن نگه میدارد. زن و مرد دو صدای خوشی اند که به آنها تارهای دل انسان روح نواز نیست. نزاکت خاص زنانه به مردان نیکدل همیشه بال و پر می بخشد. دنیا بازار است که بهترین متاع آن زن شایسته است. چیزی که زن دارد و مرد را تسخیر می کند مهربانی اوست، نه سیمای زیبایش. هر کجا مرد یافت شد که به مقامات بلند رسیده است، یقینا زنی پاک دامن او را همراهی کرده است. Яке аз бонувони зебову шоистаи ҷумҳурӣ, модар, бибӣ ва бибикалон, ҳуқуқшиноси варзида, ки дар вазифаҳои масъулиятноки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, муфаттиш, ёвари прокурор, судя, раиси суди иқтисодии вилояти Суғд ва инчунин вакили парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карданду ҳоло дар нафақа мебошанд, Кенҷаева Мунаввара Ҳодиевна зиёда аз ним аср ҳамчун ҳам сабақ ва инчунин дар як мақомоти прокуратура кор карданамон мешиносам. Мунаввара, ки духтари бо заковату дониши аълояш ҳам фарқ мекард, ҳамзамон ҳалиму хоксор буд. Ҳатто духтари иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, қаҳрамони Иттифоқи Советӣ Ҳодӣ Кенҷаев буданашро мо ҳамкурсон намедонистем, чунки Мунаввара аз падари қаҳрамонаш ифтихор дошта бошад ҳам, байни ҳамкурсон ва дугонаҳояш бозномназарӣ ҳам намекард. Муддати тӯлонӣ дар мақомоти судӣ фаъолият намуд ва солҳои охир вакили парлумони кишвар буданд ва зиёда аз 35 сол ҳаёти сермаҳсул ва бо баракати худро сарфи хизмати мардуми азизи Тоҷикистон намуданд. Мегӯянд, ки зан модар худ таҷассуми зебоиву муҳаббат аст ва некиву ғамхорист. Фарзандони солим, солеҳ ва ояндагони хуштолеъро дар ҷамъият ба воя мерасонад. Бале, дар замони муосир рисолати зан модар дар тарғиби арзишҳои муқаддаси оиладорӣ ва баланд бардоштани фарҳанги хонаводагӣ хеле бузург аст. Маҳз сухани таъсирбахши зан модар каҷравонро ба роҳи рост ва ҷинояткоронро ба адлу инсоф раҳнамун месозад. Аз ин лиҳоз модаронро метавон меҳрафзо ва машъали тобон, занонро идомабахши наслу авлод ва духтаронро зиҷон маҳбубтари ҳар як хонадон гуфт. Мо аз паҳлӯҳои фаъолияти шумо камтар сухан гуфтем ва ин лаҳза мехостам, ки аз зиндагиномаи модари арҷмандатон ҳарф мегуфтед, зеро ки модар дар домони покашон чӣ қадар фарзандонро тарбия карданд, духтарҳои зеборо тарбия карданд, барои ватан ба хидмат гузоштанд, ки шумо номбардори бузург авлодо бошед. Мо дар оила се нафар фарзанд будем. Фарзанди хурди ман. Модарам як хушгуфтору ба мулоҳизаю ҳамин хел буданд. Моёнро дар роҳи меҳнатдӯстӣ, инсондӯстӣ ва сабру тоқатӣ тарбия намуданд. Модарамро ман дар охир 90 ба баромадан, модарам дар парлумон будам. Ҳар ҳафта ё 2 ҳафта ва як бор омада хабар мегирифтам. Мегуфтанд, ки акун не, баъд аз вай тамом кара омадан баъд ман қарзи фарзандиро ба назарам иҷро намудам. Вақте ки вай кас бемор шуда, ман як сол рафта дар паҳлӯяшон истода нигоҳбин кардам. 90 сола шуданд модаре. Аз модар чиро омӯхтед, ки имрӯз барои арӯсони хонадон, барои набераҳо талқин мекунед? Озодагиро, меҳрубониро, одобро, меҳмонқабулкуниро. Мегуфтанд, ки модарам ҳамин шавҳара иззат кардан дар мегуфтанд. Ҳамон гуфтаҳои ҳамонро мо иҷро мекардем. Барои набераҳо саъю кӯшиш мекарданд, ки ба мо насиҳат мекарданд, ки хонад, маълумот гирад. Аз замоне ки худро медонам, ман ин касро мешиносам ва барои ман ин кас хоҳари калонӣ мебошанд. Аз ин лиҳоз он касро Мунаввар буче ном мебарам. Ман тез-тез ба хонаи аммаам ва бобои қаҳрамонамон, бобои қаҳрамони авлод Ҳодӣ Кенҷаев омода меистодам. Инҳо бисёр шахсони меҳмондӯст буданд. Хусусан бобоям, ба он кас фарқ надошт, ки одами хурд омад ба хонаашон ё калон, он кас ҳатман аз ҷояшон хеста салом дода, ба наздашон шинонда, албатта як пиёла чой ва як пора нони гарм, ки доимо дар дастархони аммаам тайёр буд, пешкаш мекарданд. Новобаста аз он ишғол мекарданд вазифаи пурмасъулиятро, ки бисёр меҳнати сахтро талаб мекард, он кас ҳамеша дар мадди аввал оилаи худро мегузоштанд. Он кас модари мушфиқи фарзандон ва дӯстдоштаи наберагонашон мебошанд. Набераи калонии мо Азизахон, ки ҳоло дар Москав аст, модаркалони худро ҳамчун идеали худ мешуморад ва доимо дар бораи ҳамин мегӯяд. Ва ҳамин тавр ҳам бояд бошад, зеро агар ҷавонони мо ҳозир аз ҳамин хел шахсиятҳои барӯманд, ки ба ватани худ хизмати шоиста карданд, агар ибрат гиранд, албатта ояндаи Тоҷикистон дурахшон аст. Баъд аз вафоти падарам ҳамин тағои ман Сангинов, Ҳаким Сангинович, падари маънавии мо буданд. Он кас ҳам ба мо насиҳат мекарданд. Вақте ки ман судя шудам, он кас ба ман гуфтанд, ки Мунаввара, аз бадбахтии арзкунандагон барои худат хушбахтӣ насоз, ҳушёр шав, ҳамин аз рӯи адолатона, аз рӯи қонун кор кардан дар кор мегуфтанд. Дар ҳақиқат вай кас ҳам ҳуқуқшинос, дар прокуратура кор мекарданд, олим буданд ва инчунин зиёда аз 40 сол дар прокуратураҳои ноҳияю районҳо кор карда, рутбаи генералӣ доштанд. Он кас ҳам барои мо насиҳат мекарданд. Мунаввара Кенҷаева бо шавҳари нозбардору меҳрубонаш Бахтиёр Абдураҳмонов пастиву баландиҳои ҳаётро паси сар карда, сабурӣ, таҳаммулпазирию садоқатмандиро пеша кард ва 3 нафар ҷигарбандону арӯсони хонадон, набираҳои дӯстрӯяш гирдашон имрӯз парвона ҳастанд. Нигоҳи шумо ба оилаву оиладории ҷавонони мо. Дар ҳақиқат модарон кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки фарзандонашон хушбахт бошанд. Хушбахтӣ дар он хонае ҳувайдо мешавад, ки дар он ҷо офтоби муҳаббат бошад. Албатта хушбахтӣ дар он ҷо зоҳир мегардад, ки меҳру муҳаббат байни зану шавҳар бошад, ҳамдигарфаҳмӣ бошад, фарзандонро дар як дунёи рангин онҳо тарбия карда бошанд, ки номбардорашон бошад. Шумо хушбахтии оиларо дар чӣ мебинед, муаллими азиз? Ман вақте ки дар суди умумӣ дар ноҳияи Бобоҷон Гафуров кор мекардам, як рӯз ба агар якта кори ҷиноятӣ бинем, агар баъд аз обед 17та 18та кори гражданӣ, ҳамин ҷудошавии оила, мутаассифона мо баррасӣ мекардем. Ва аҷоибаш ҳамин ки ҳамин масъалаи ҷудошавӣ ва мардум пеши раиси судба меомаданд, ки ҳамин аризаи маро Кенҷаева бинанд. Барои чӣ гӯед? Ман ҳамин намехостам, ки як оила беҳуда пароканда шавад, аз ҳам ҷудо шавад. Падару модарашонро мепурсидам, худошонро гаштаю баргашта сабабаша мепурсидам, барои чӣ ҷудо мешавед. Ба муросо меандохтем. Барои ҳамин дигар судяҳоям онҷо ба ҳастанду, ако ҳамчун зан ман ки ҳамин масъалаи ҷудошавӣ ва дарро ҷудо намекардам, ҳама паҳлӯҳои ҳаёташонро дида, баъд баррасӣ мекардам, муҳлат медодам, рад мекардам барои аризаҳошон. Ҳамин кӯшишу ғайрат барои пароканда нашудани оила, ки фарзандон бо саодат бошанд. Дар оила мард шифти хона бошад, зан сутуни хона аст. Зан бо ҳамин китфони нозукаш ҳамин ба дӯш мегирад, болои сар мекунад хонадонашро. Оила аз нигоҳи шумо? Бо шавҳарам 50 сол боз зиндагӣ мекунем. Ҳамин сол 50 солагии хонадоршавиамон. Он кас инженер, муҳандис. Дар ҳақиқат Агар шавҳарам намебудад, ман то ҳамин дараҷаи омада намерасидам. Ҳамин дастгирии шавҳарам ҳама масъала ба, ҳам тарбияи фарзанд ба, ҳам хонадорӣ ва ҳамаш ба ин кас ба ман дасти ёрӣ дароз мекарданд. Мунаввара Кенҷаева на танҳо сиёсатмадор, ҳуқуқшиносу ҳуқуқдон, балки зани ҳалиму хоксору меҳрубон, модари мушфиқ, кадбонуи чирадаст, дар оиладорӣ намуна аст. Рӯзҳои истироҳат оши палави дӯстдоштаи фарзандонашро бо ҳаваси ноб омода месозаду фарзандон бо шавқи том сари суфраи волидайн ҷамъ мегарданду суҳбат аз муҳаббат, аз садоқат, аз ватану ватандорӣ, ҳисси ифтихори миллӣ оғоз мекунанд. Шукронаи меҳан мекунанд. Аҳлигӣ, тифоқии оилаҳо аз насл ба насл мераваду набирагону абирагон низ давомдиҳандаи кори бузург авлодон мегарданд. Ин аст саодати зан модар. Маро саҳар ки хезон, оча ҷон, ки сӯи оби ҷехон, оча ҷон, ки куртаам бипӯшон, оча ҷон, ки чой гарм нӯшон, оча ҷон, ки гул ба дасти ман дод, оча ҷон, ки мактабам фириб дод, оча ҷон. Имрӯз ҳамчун як бонуи сиёсатмадор, ҳамчун як бону, як модар, як шаҳрванди Тоҷикистон аз миллати худ, аз давлати худ албатта ифтихор мекунед. Ҳамин тавр не? Албатта, албатта. Мо ҳозир шукрона мекунем, ки истиқлолият ҳаст, ваҳдат ҳаст. Ҳаме осоиштагӣ аз меҳнатҳои шабонарӯзии ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, президенти маҳбубамон. Тоҷикистони мо гулгул шукуфта истодааст. Ман мехоҳам, ки ҷавонони мо ба қадри ҳамин ҳаёту ба ҳамин гулгулшукофию пешравиҳои давлати мо шукрона кунанд ва ҳиссагузорӣ намоянд. Ташаккур мегӯям, муаллими арҷманд, барои ин қадар суҳбати нобу ҷаззоб. Фикрам мекунам, ки суҳбати шумо, ҷуръати шумо, шахсияти шумо барои бинандаҳои азизи мо, хосатан ба духтаракони ҷавон як дарс шуд, сабақ шуд. Шояд боз ҳазорҳо нафар духтаракони мо баъди тамошои барномаи ҳадияи зиндагӣ меҳри ҳуқуқшинос шудан дар қалбашон пайдо шавад, аз ҳуқуқи худ дифоъ карда бошанд ва Тоҷикистони мо ҳамеша дар пеш бошад, ҷавонони мо фаъол бошанд, бахусус духтаракони мо дар ҷодаи илмомӯзӣ, дар ҷодаи тарбияи фарзанд, оиладорӣ ҳамеша саҳми мондагор гузоранд. Имрӯз Тоҷикистони мо бо ҳиммату бо заҳмати шаборӯзии пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз аз рӯз мешукуфад. Барномаи ҳадияи зиндагӣ буд манзури шумо. То боздид.